оё Фараҳноз ба шавҳар баромад? ба фикри шумо ин сурудро барои кӣ хондааст? با من دیگه قهری نکن به چشمکم پری نمای. фикр мекунем то ҳол Фараҳноз ба худ ягон шахси муносибро пайдо накардааст. бародароне ки резиш мӯй доранд, яъне ки риш, марҳамат бародарои азиз, ҳам афзоиш ёфтанда фоидаи хуб дора, тез афзоиш метиҳад ва ҳамчунин ёрдам мекунад ки маън шава рехтанаш. бигем ки дар вақти ҳамхоба шудан тез худро аз даст медиҳанд ё ин ки мардонагӣ талаб мешавад. ин барои ҳамин хел шахсҳо аст. бо хондани оятҳои Қуръони Карим тиёр шудагӣ, яъне ки дуо хондагӣ ҳастанд ин гиёҳҳо. шахсое ки фарзанддор намешаванд, ин гиёҳро ба ҳамон хел шахсҳо тавсия метиҳем. лёгкий, яъне ки бронхит, шахсое ки балғам доранд, бигем ки шишошон май бастанд, сулфа мекунанд, ин барои ҳамон хел шахсҳо тавсия дода мешавад. шахсое ки фаромӯшхотиранд, яъне ки тез фаромӯш мекунанд, ба шумо памятро тавсия метиҳем. барои шахсое ки асабошон хурданд, и комилан табииро дар об омехта карда менӯшед. касоне ки ҷоду шудаанд ё ин ки ҷоду хӯрондагӣ шунанд, антисер барои ҳамин хел шахс. оё Фараҳноз ба шавҳар баромад? ҳар нафаре ки шинохтааст, албатта овозаҳои зиёд атрофи номаш давр мезанад ва имрӯзҳо барои ҳама донистан ҷолиб аст ки оё Фараҳноз ба шавҳар баромад ё не. آوانه رهاش لاله و نسرین داره صد قصه زی عاشقانی پیشین داره. дар мавриди ба шавҳар баромадани Фараҳноз гап бисёр аст. овозаи шавҳар кардани ӯ низ нодуруст аст. яъне Фараҳноз то ҳол шавҳар накардааст. инро низ худи ӯ дар суҳбат бо мухлисон дар сомонаи инстаграмаш гуфт. ва агар ки ӯ ба шавҳар мебаромад, хоҳу нохоҳ аксу видеое дар сомонаҳо роҳ меёфт. фикр мекунем то ҳол Фараҳноз ба худ ягон шахси муносибро пайдо накардааст. ба фикри шумо ин сурудро барои кӣ хондааст? با من دیگه قهری نکن به چشمکم پری نمای. به حالی مرم بکن سینه سر و سر علمای. با من دیگه قهری نکن به چشمکم پری نمای. به حالی مرم بکن سینه سر و سر علمای. дар видеои дигар Фараҳноз ҳангоми суҳбат бо мухлисонаш чанд маротиба ба ӯ аз сину солаш савол медиҳанд ва ӯ такрор ба такрор танҳо як ҷавобро мегӯяд: ман 17 сола ҳастам. рости габоли шунакадагиам. манам 17 солаям. ба ишқию раҳмон ай мисрао чиста барои мунира баханда ёд метунам вақто як ҷоягира давраи қадид будана байнда ишқо ман 17 сола. касе буди ёшиқ шидам якум бора ёда нисбати якдигар медидам сол раҳмат нашуфтум. хатим буди рӯзои хини пасти надил курс дарdoфе қадид 17 сола. ту сабаби хандаи маамаи орзуми барои мара тозира ту ҷигарҷони аввалда мера вафо байни мода ошиқӣ буд басада. дӯстони ман, шояд чизе бошад ки мо надонем. ба ҳар ҳол аз ҳар овоза то ҳақиқат фурсате аст. албатта бо пайдо кардани маълумоти аниқ зуд ба шумо хабар медиҳем.